Духтарако, ман шомда манту кардам. Мантуи ба мазза. Сочный. Гӯшти лам доштам. Блендер қати як минута майда кардам гӯштма. Ҳамаи чизма ба ҳамин майда кардам, тайёр кардам. Тамошо кунед то охир. Лайк монед, подписаться кунед. Комментарий обязательно нависед. Кругом вертит зимы лет, от судьбы спасения нет. Только слышал ты слова «Ля иляха илля Аллах». Этот мир пленяет нас, но обманет в сотый раз. И спасение лишь в словах «Ля иляха илля Аллах». Этот мир пленяет нас, но обманет в сотый раз. И спасение лишь в словах «Ля иляха илля Аллах». Ля иляха илля Аллах. Ля иляха илля Аллах. Ля иляха илля Аллах. Мухаммад Расулуллах. Наши лучшие мечты тонут в грязи суеты. Остаются лишь слова «Ля иляха илля Аллах». Наши лучшие мечты тонут в грязи суеты. Остаются лишь слова «Ля иляха илля Аллах». И в последний смертный час только вера греет нас, вторят в сердце и уста «Ля иляха илля Аллах». И в последний смертный час только вера греет нас, вторят в сердце и уста «Ля иляха илля Аллах». Ля иляха илля Аллах. Ля иляха илля Аллах. Ля Бовар кунед, ҳоҷи рамидани ман хеле омада кор сабук шудагиай. Чунки кор мерам, биём, ҳамаи кором кардагиай. Пешаи медонистем, ки ман мерафтам кор, меомадам, гудаки майда қатӣ бо тоза мекардам, авқот мекардам. Бовар мекунед, Рамазонда иногда соатҳои 8 рӯза ман мекушодам, чунки успеть намекардам як хел вақто. Ҳози худо ба шукр, ки мебиём, авқотакам тайёр, кором кардагӣ, хонакам тоза. Бовар мекунед, беҳад як хушбахтие бигем да. Ва, конечно, благодаря очаҷоном да, ки бисёр маро дастгирӣ мекунад дар зиндагӣ. Бовар мекунед, агар ин модар намебуд, ман намедонам, чӣ кор мекардам. Барои дар зиндагӣ бисёр азоб кашидагиам, бисёр вақт очам поддержка кардагиай ман. Нама хеле. Ами худтон медонед, ки вақте ки одам гишна бошад, чӣ хел злой, чӣ хел ҳамин мисол намехоҳад, ки ягон кас чақа шава. Тем более вақти гишнагида. Аммо ҳам хел одамам, ки мисол раҳда бисёр чизҳоро хӯрда наметавонам, ай раҳи чӣ қа намехӯрам. Агар чӣ қа маҷбур шавам, чӣ қа зурум биёяд, гишнаи сахт монам, баъд амо ашан медорам, булочкакҳое, ки дар наворҳои пешина нишон дода будам, ай ҳавайҳо якта мегирам, мехӯрам. А так меом хона, да худам домашний авқотҳое мекунам, мисол, ки ҳамо ба таъби дилам бошаву бихӯрам. Ҳоҷи вообще мада осон шуда, ки мисол очам омадак, ҳамаи корро мекунад. Бовар кунед, иногда бо худам ай худам изо мекашам, мехезам, ай ҷом намемонам, мега: «Хай, омадӣ, хурдӣ, камтар дам бигир, ман худам мекунам. Ман барои чӣ омадам?» Инам хе, духтарако. Инҷа ина мантума зволаша тунук кардам. Тез тез фаршома мондум. Ами блендери ма вообще як помощницаи зурайда бигем. Ина, духтарако, мантумам тайёр шид. Ай ҳамун нонакҳои гарм гирифтем. Ози ҳамаи чима тайёр мекунам, баъд дастархон дар замин мепартом, ки мисол очамда бароҳат боша. Иҷада якта хоҳар савол додае, ки номи қимамайдакунактон чиай? Кухни комбайн Леранна беҳад нағзай. Баъд қиматам нестай. Ман намедонам, амира чун 2,5 ҳазор гирифта будам, са скидка рафтеста буд, 2,5 ҳазор гирифтам. Бовар кунед, вообще суперай. Хай, надидем, дар байни где-то 38 минут мантуи ма тайёр шид. Мисол, ҳамун главный гӯшту пиёз майдакунӣ, ҳаваё майдакардагӣ бошанд, мисол, мантуро печонданаш осонай. Духтаракҳои ҳисоб, бачаи ман выпускникай. Ай садик мебурояд, синфи як мешавад. То что уже охири сол шунай, ҳама вақт, ҳама ҳафтаҳода мероприятия мекунандшон, спектакл мекунандшон, ки то что приятный шава, вақти рафтанашон ҳама вақт дар хотиршон монад. Инам хел. Тамошобино, хайр, то навори оянда.